Салом, салом, дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед, аллакай бегоҳи рӯз шудаги ҳастай. Ман Нилфараи Саъдӣ гирифтам ва пеш момош рафтастем. Ай саҳар боз ман умуман видео накардам, барои он ки имрӯз дароз обо набудан, хонада бекорам хел шиштам. Ай саҳар ҳам хел сар дард, ҳеҷ кор кардан нахостам. Баъд ҳам хел Сиёвуш кати шиштем, кино тамошо кардам ва фуро бача вая бинам. Сиёвуш меғалтӣ, фуро тез нормальный, фуро короша диде нахай мана. Вай ба мана бегоҳ шуд, соат 4 шуд, хестем Сиёвуш кати нағалти оста пеши апаш омадем. Баъд пеш момош рафтестем. Ҳоли ҳатто момоша телефон накардем, ки мо рафтестем, гуфтам. Имрӯз нақшаҳо бисёр буданд, лекин об набуд, хуш надод дига ягон кор карданда. Ҳаво ҳам хел гарм. Оста оста Сиёвуш, ҳаво беҳад гарм. Рафтестем майда майда. Сиёвуш дига дар коляска намехоҳад шиштан. Апаш давида давида мерад, мана фурор фурор додзанӣ. Баъд вайраҳое ки мана хел кушод бошад, мефурорумша ки то ки вай накуна, дод назанад иқа. Чупа-чупста даҳанат дамон, Сиёвуш. Оста ин тараф кати, охи ту усу гунҷа маҳкамай, куҷо рафтӣ? Ман инҷа момош як касрка пур сиёлаф кардия. Мегӯӣ я 10 кас бошад хонашон. Шуда? Мавҷуд куҷо рафт? Мана сиёлаф чакка чакка аёд биромадаем. Мо хонамада чакка доштем, чакки панҷакен аёд биромадаем. Эвой, ҳар дувае бинем инҷода. Сиёвуш мана. Дӯстони азиз, бинед, аллакай берун соат 9:30 ва инҷа ман жалюзиё гузарондам ва ман барои вай палисос. Яке аз тамошобинон пурсиданд, ки палисоса чӣ хел мешавад. Ман мани палисоса аз сабабе ки палисоси мо мана ин контейнер кати ҳастай, барои ҳамин тез тез бояд ки шӯиша, анамин филтраша гӯям, ман ҳозир қоқ шудагӣ ҳастай. Ҳамина ман ҳамин як бор ду бор палисос кунам, бисёр бисёр, масалан 3-4 бор агар палисос кунам, агар мешумша. Аз сабабе ки шавҳарам мошинашона палисос кардагӣ буданд ва бо як бор дига ман палисос кардам, бинам ки хушрӯ палисос накардисте, ба шуштумша, на қоқ шудай, хе мемонумша ва палисос кардан мекунам. Яъне контейнерашам ҳатман тез тез мешӯям ман ва тамом гӯем, дига ҳеҷ чиз нашуд. Хай ваёша худи палисоса турбаҳошо гӯем, ваёша низ ҳатман мешӯм. Инҷа гулои ман инҷа мондум шуна, очам гуфтанд ки бо да берун мондаи гулоро ҳама насӯзонӣ, яъне баргошон насӯзан гуфтанд. Барои ҳамин гирифтам шуна. Ҳози вай пакетҳои вакуума мехом вай кардан, чӣ мегӯянд, вакуум кара гаршок аҳамият натиҳен. Сиёвуш гаршок кашола кара бироварда. Ва ман ҷида палисоса овардум ва бо ман ин шоткаша, ман ин турбаҳоша мешум, хай як моҳда як бор ё ки вообще дертар гӯем ҳам мешӯям. Ана ҳамин то ки даруни турбаҳошда ягон чи рус намонад гуфта. Ҳамин хел мемонумша, тамом. Баъд зур палисос мекунам, хушрӯ палисос мекунам. Ҳозир пакетҳои вакуума гирему вакуум карда монам, як бор ҳозир нишон диҳам, барои он ки баъд уже дер мешавад. Ҳозир кӯдакҳоя ман вай карданам дар кор. Соат чӣ хеле ки гуфтам, соат 9:30 ва кӯдакҳоя хобондан дар кора. Бинед, аллакай овозашон биромадистанд. Имрӯз рости гап ман умуман видео накардам. Хонаи очамшон рафтему, садик рафтам, омадам, тамом. Намедонам имрӯз чӣ хел рӯз буд, ки беҳад рӯзи вазнин буд, ки ҳами хел то ҳол ман бо сармам хел дард кардестае, ки намедонам барои чӣ хел бошад. Хай мешавад хел вақтое, ки сари одам рӯзи дароз дард мекунад. Ва дӯстони азиз, мана пакетҳои вакуум, ки дина ман пур карда будум шона, ва мана даҳанаша маҳкам кардам. Чӣ хеле ки гуфтам, ҳама душвор ҳами даҳанаша маҳкам кардам. Дига ваяш гӯем осон, пур кардан дарунашу вакуум карданаш беҳад осон ҳастай. Манам хел пур кардам, ин пакет пур шудагӣ ҳастай. Ва мане хеле вай доранд ман инҷоҳошон. Нилуфар манҷа худаш хеле вай дорад, ранги крышки баклашка бар ин мекушоша маҳкам мешад. Ва инҷода вай бо як хелош ҳаста, ман ай мағозаи Фикс Прайс харидагӣ ҳастам иноя. Ина ай мағозаи Фикс Прайс харидагӣ ҳастам ман. Вақте ки ай Россия Тоҷикистон омадем, ман ҳаминоя дидам, манда маъқул шуд ва гуфтам, ки агар ка ин пакети вакуум гирам, ҳама либосҳоя вакуум карда даруни чамаданда мемонам. Ва ҳама хел кардам, хела ҷо шуд, гӯем либосҳо ҳамашон хелашон ҷо шудак, беҳад нағз буд. Ва ман 77 рубл гирифтагӣ ҳастам, ҳами як вайша гӯем. Ба фикрам якташ, як пачкаш дута доштак ёки якта ҳай, умуман рости гап ба ёдам неста. Як хелош ҳастай, размераш ман хеле калон дарозак, бо ҳастай хеле размераш майдача буд. Ва бо як хелош ҳастай, бӯи беҳад хушрӯ дорад. Ва як хелош ҳастай хеле бебӯш гӯем. Аллакай вай бӯҳош рафтагӣ ҳастанд ҳатман, не ки худи пакетҳо истодагӣ ҳастанд. Вақте ки ай Россия омадем, шавҳарам ам хел нохост вай карданд. Коробкае кушодан, фикр карданд, ки дар даруни вай дига чиай, корча катиам хел кушодан ва пакетам хел дарондан, беҳад ҳайф шуда гӯем. Ба фикрам пакетиам хел калонаша вай кардаге. Хай умуман бисёр бад гап назанам. Ман ҳамин пакет ҳози палисоса мондам, ман ҳози палисос кати вай мекунемша. Ҳавоша мегирем, мекашем. Ман ин палисоса дар ҳаминҷоам хел мемонем ва палисос мекунем. Ва дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, ана меқашид гӯем. Аз ин зиёд нашуд, то охираша ман палисос кардам. Ва чӣ хеле ки мебинед, ана мехел шудак, тамом, беҳад нав сахт шудагӣ ҳастай, ки ҳамихел. Ва камбудиш чӣ ҳастай ҳами вакуум вая пакетоя. Вақте ки мекушоенша баъди чанд қад утюг кардан дар кор, хушрӯҳак утюг кардан дар кор, барое ки ғиҷбиҷ мешад, ин ранги пресс барин мешад. Ва не утюг кунишона нағз мешаванд, бо хушрӯ мешаванд. Ман аллакай ин пакетҳои чанд бор истифода бурдагӣ ҳастам, чанд бор вакуум кардагӣ ҳастам, бо гашта кушодагӣ ҳастам. Либосҳоя вақте ки утюг кардам, беҳад хушрӯ бо гашта нағз шудагӣ ҳастам. Мана чӣ хеле ки мебинед, ина мегириму боло ба боло мемонем шуна, тамом. Ана мехел. Ва мана инаша агар ки ба ёд дошта бошен, ина низ ман вакуум кардагӣ будам. Лекин як рӯз бинам, ки бо гашта чӣ хеле ки буд ҳам хел шуда. Ва баъд ман дидам, ки ман инҷаша ман вай кардиям. Чӣ мегӯянд? Ман ин маҳкам кунакаша, ман ин маҳкам кунакаша, ин хел гирифта мешад ина ва бо хел монда мешад. Мемонишаву баъд эхе тела метиша маҳкам мешад. Ва ҳамин кати ман инҷаша камтар дарондиям, бо гашта хе вай шудай. Ҳаво дуромадай дурнаш гӯем. Ҳозир як бор дига бо мекунемша, мебинем агар ки бо дуюм бора бо вай шавад, хай мепартомша, барое ки фоида надорад дига. Ана мехел. Ин вакуум пакетҳо барои ҳамин мишкаҳо нағза. Бинед инаш чӣ қаҳак шуда. Ҳамин вай чӣ мегӯянд? Ай ҳама калон ҳамин мишка ҳай. Бинед чанд қаҳак шуд. Дар нашта ва бояд тай дига ин либосо, асабибе ки масалан ғафс бисёр ҳаста, барои ҳамин иқа шуда. Айнаш бошад, иқа ин скотчаш намехеста бошад, надрода ки ҳаво ам майдаҳа истад, барои ки даруни шкаф хела ҷоя мегирад. Ва як пакети дигашта курткаҳои шавҳарам ҳаста ва ҳоли мемонам, барое ки бо як чандтаи дига либосҳо ҳастанд, мехоҳам ва ё низ даруни пакет андозаму баъд ба ҳазур болода монам шудам. Янам хеле, дӯстони азиз, ман аввай болои ман пурра холӣ кардагӣ ҳастам. Паго ин чамадана бо либосҳои паплина ҳамаша гирифта мехоҳам, вешалкада кашол карда монам шуда. Имрӯз карданӣ будаму, лекин чӣ хеле ки гуфтам, хуш набуд, гӯем ҳам хеле. Ва мана пакетҳо ҳамашам хел шудан. Ин тагангиша хай бо пур кардан дар кор, барои ки дута куркаи тамом. Баъд иноша хел вайда полкада ё ки даруни чамаданда, ё ки ҳам хел берунда мемонем. Шанам хел, дӯстони азизу гиромӣ, биён ҳамин кати влога ба охир расонем, барое ки ман дидестам, ки аллакай 9 минут ҳам хел фақат гап задагӣ ҳастам ман, тамом. Анаме хел, хайр, то дидори оянда дар паноҳи Худо бошен. Ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед, дӯстони азиз. Бо ҳатман пагоҳ видео мешавад ва ман ҳаракат мекунам, ки пага камтар, агар имконият шавад, бо хуш трезаҳоя мехоҳам шуштан ва мехоҳам шуморо низ нишон додан, ки то ки шумо низ ҳавасманд шавед, барои он ки вақти трезашӯӣ саршудагӣ ҳаста. Янам хел, хайр.